салом салом тамошобинони азизу гиромӣ, бинен чӣ хел ҳама ҷо барф, ях. Мана Сиёвуш мо рафтаистем вай да много снега. Вай рафтаистем хони момош рафтаистем бо ами мегӯем ки наравем, бо як кор пайдо мешавад, кӯдакҳои бурда мондан дар кор. Сиёвуш бинан ҳар гуфта ғеҷдестай. Рафтем кани майда майда равем. Як тараф кати диди мошин омадест. Нилуфарози меғез чӣ сахт мезанӣ. Рафтем очам саҳар кати ҷанг кардан ки чиба мошин кати наомаден. Гуфтам охи то кӯдакоя либосашона мепӯшонӣ то мехезан ҳамаш ки соат мана 10 шуд ужем ба мо рафтестем. Рафтем Сиёвуш я бор ғеҷидак тарсида рафтестай. Тамошобинони азиз, мо аллакай хони момош омадем ва мана самбусаҳоя пухтестем. Яке аз тамошобинон самбуса заказ кардан, гуфтанд ки ҳамиқа самбуса больница бурдатсен, худашон Россияда, яки модаршон ҳаминҷада, баъд гуфтанд ки бурдатсен пухтам, хай мафтам больницада хоб диан, барои ҳамин худам бурдатсиамшон, хай очам рафта наметавонад. Ана михел самбусози тайёр шуд, ҳозир ҳамаша мегирему бурда метиям. Ана михел самбусаҳо, самбусаи кадугин ино. Ман закаса бурдестам, ростига фаромӯш кардам ки сурат гирам шуна. Ҳозир автобус шида мегирем майда майда берун ях беҳад. Тамошобинони азизу гиромӣ, мана ин больницаи Гафуров урология будай омадам, додам ако хона рафтастам обратно. Бекор сурат нагирифтам, аллакай ҳамаша пакетда хушрӯя гирифта монда будам, барои ҳамин накушодам шуна ки ки хунук нашавад. Тез омадам маршрутка кади ки хунук нашавад. Гуфтам ҷоя бинед чӣ хел хушрӯ. Ака хона мерем. Манҷа шаҳри Бӯстон. Тамошобинони азиз, ман омадам аллакай ва рости гап маршруткаҳо нестанд, автобусҳо нестанд, чи автобус надидестам. Мо ози вай тарафи ра гузашта маршрутка дашта мерам. Нини будай. Тамошобинони азиз, ман аллакай хеле шуд ки омадам ай больница ва бо очам хамири нон кардиян, хамири булочка низ карда будан ва то ҳол нон пухтему булочка пухтем. На Сиёвуш баъд яко берун ҳаво хушрӯҳа кардем, лоимай гуфтем барои майда майда хона равем. оча гуфтанд шинен бегоҳӣ бад мере, шавҳарам мебиёд мебарам. гуфтам хай хеста равем, ҳаво хушрӯҳа кай. Сиёвуш хай хай нагуфти ку? Хай ана мехел мо ҳозир мерем майда майда. Булочкаҳо нонно иста Сиёвуш. Охай исто. Ман булочкои нишон тиам бад равем. Мана булочкои варени, мана творог кати. Ҳамин хел шуд гӯем. Хай нонношон ҳай мехри. Ма яхай дуруғаша бина. Ахай рафтем либосашо пӯшем, берун равем. Берун чӣ хел ҳаво хушрӯ ҳаям, берун равем. Нағалти Сиёвуш. Аккуратно. Чӣ хел барфи хушрӯ задек. Агар роти мош болде каработашо бина чӣ хел барф. Катто кардан бубош. Уса нарафт Сиёвуш. Рафтем иси ҳо пеши маршрутко рафтем. Дастате. Рафтем Сиёвуш. Нилу ина бинен охи. Рафтем. Барф биё. Тамошобинони азизу гиромӣ, ман аллакай хонаи худам омадам. Берун аллакай торикча шудеста. Хостам ҳамин рӯшноида ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Як чанд рӯз аст ки чанд вақт гӯем бисёр савол мешавад ки модари шумо келин доранд ё ки не, барои чӣ келинашон несту, фақат шумо ёрдамтӣ мерен. гуфтам модари ман келин доранд, як бача доранд,
ва соҳиби як келин ҳастанд, лекин келиншон катишон нест. Бача акои ман Россияда ҳастанд ва занаш бошад хони падару модарашда ҳастай. хай ҳозир ҳами хел шудагӣ будай гӯем, мисалан шавҳар набошад хонаи падару модар мерафтаи. Рости ка падару модари ман низ ва ман низ кордор нестем ки масалан ки дар куҷо ҳаст ё ки нест. Умуман ман ҳамқа гуфта метунам, аз ин зиёд гуфта наметунам ва худо ба шукр мекунам, худо ба шукр ки падару модари ман айудаи ҳама кор мебурон, ҳама кора мекунанд, барои худшон мепазанд, мерубанд, мешӯянд, ҳама кора мекунанд. Умуман гӯем ва келин чӣ бошаду чӣ набошад, ман низ ҳастам, ман ҳаракат мекунам, тез тез рафта очамда ягон корашон бошад ёрдам диҳамшона ва шавҳарам низ ҳастанд. Ягон чӣ дар кор шавад, шавҳарама телефон мекунанд, мегӯянд ки масалан ай бозор ин ё ки ваҳе гирифта биёрен, гуфта намехел. Ва худо ба шукр мекунам ки мо ҳамахел ҳастем, падару модарам низ ҳамахел ҳастай. Анамехел пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳар як фарзанд, на келину домоду дига умуман ба ҳар як фарзанд худо худаш инсоф диҳад, ба ҳар як банда худо худаш инсоф диҳад ки то ки имрӯзада ҳамон фарзанд аз дари падару модар якбор дарод, якбор пурсад ки масалан чӣ хел ҳастен, чӣ камбудӣ дорен. ин синни солда падару модарда ҳичи дар кор нест, танҳо ба онҳо як бор телефон карда пурсидан сиёш намемонад ки гап занам. Умуман гирем чӣ хеле ки гуфтам барои падару модар ҳози ай беғарзи як бор аҳволпурсӣ кардан, як бор телефон кардан, ҳози боварӣ дорам ки бисёр ҳама имо дорад, ҳама интернет дорад, ҳатто падару модаро низ ҳамихел интернет доранд, телефонҳо доранд. гӯем барои ҳамин хотир барои падару модар ҳозир ҳамин син солда ҳамин вақта танҳо як бор телефон кардан, аҳволпурсӣ кардан, як бор айдаршон дуромадан, ягон хӯроки болазза тайёр карда рафтан, ана ҳамин ҳастай. худо ба шукр падару модари ман ҳама кор мебуроянд, лекин все равно гӯем калонсол ҳастанд. чӣ хеле ки мо ҷавон ҳастем, чӣ хеле ки мо меджимем, чӣ хеле ки мо кору бор мекунем, ихел карда наметонад. барои ҳамин хотир барои падару модар чӣ хеле ки гуфтам як бор рафта айдар дуромадан, як бор телефон кардан ҳаст. афсус ки ҳозирада на ҳама фарзандо ҳама хел ҳастанд. ман бисёр хел одамое мебинам ки ҳатто падару модарашонро телефон намекунанд, намебиёну умуман дигар ва ай зан низ вобаста ҳаст. масалан шавҳари ман ҳеҷ вақт намегӯянд ки барои падари ман шумо имрӯз фалон хӯрока тайёр кунед, ман гирифта барам. лекин ман худам тайёр мекунам, шавҳарамда метиҳам, мегӯям ки ҷон ҳамина бурда амакимда тсен пеш ай кор рафтантон. боварӣ дорам ки на ҳама бовар мекунанд ин гапҳои манда, барои он ки бисёро фикр мекунанд ки ман келини ганда ҳастам ва дар ҳамин ягон тараф гӯем яке аз тамошобинон, ман вай тамошобина заблокировать карда будам, лекин намедонам бо кадом ҳарфшон алиш кардиянд во пайдо шудиянд ҳамин комментарияҳои манда. ва дар ҳамон комментарияҳо бисёртар дар бораи ҳамин хуштоман, дар бораи хисрам, дар бораи ман чӣ хел келин ҳастам, чӣ хел келини ганда ҳастам ки хуштоманама нигоҳ накардам, хисрама нигоҳ намекардам, ҳама хел гапҳо менависад. ман намехоҳам гуфтанд ки ман хел хизмат кардам, ин хизмат кардам, вай хизмат кардам хуштоманамда. лекин бовар кунед тамошобинони азиз, агар ки шумо барои хусру хуштоманатон танҳо хӯрок пухта бошен, либосашона шуда бошен, хона даршона руфта бошед, ман аз ин зиёд коро кардагӣ ҳастам. лекин ман намехоҳам гуфтанд. барои чӣ? барои як хел шахсоне ки менависанд, барои ҳамон ман намехоҳам ҳатто гуфтанд. намехел тамошобинони азиз, бисёри бад гап назанем. ба фикрам аллакай берун торик шуда, рӯшнои айн тараф нағз будаю, лекин ман аюс истодам. намехел тамошобинони азизу гиромӣ, ҳозир ман на магазинча рафтам, тухм набуд, тухм гирифтам. дирӯз падарам ай масчо, бисёре пурсиданд ки падари шумо масчоӣ ҳастанд. бале, падари ман ай масчо ҳастанд ва ай масчо шир оварданд, лекин афсус ки ширашон аллакай тирш шудагӣ. барои ҳамин 3 литр шира имрӯз ҳамроҳ блинчик тайёр мекунем. ростига мехоҳам эфир кардан, лекин намедонам канӣ мешад ё ки намешад.
ана михал тамошобинони азиз ҳатман фикротона дар комментария нависед. тамошобинони азизу гиромӣ, ман аллакай қадар блинчики тайёр кардам. инҷа то ҳол пухтестам ва инҷа та қариб ки 3 литр шира ман блинчики кардестам, чӣ хеле ки гуфтам, ва ҳозир пухтестам ва эфир кардем канали Арзандада, суҳбат кардем, беҳад нав суҳбат кардем эфирда. михал рости гап намедонам то соати чанда ман ин блинчикое мепазам. тамошобинони азизу гиромин, ман аллакай ҳамаи блинчикое пухта шудам. ана ҳамин қадар шудан. намедонам 2 соат ман пухтам ё ки 1 соат пухтам. гӯем ҳама ҷои мана тоза кардам, порядок кардам. ва чо кардӣ? тиам порядок кардӣ? рафтӣ. ҳама ҷо порядок карда. ин либосҳои ман инҷо оварда парфтиян. ана мехалоз инҷоҳо як бор ҷамъ кунам, дар сархона партом, то ки кӯдакошта блинчик хӯранд. ман 1 соат 2 соат ошхона дабдам. ин хона анамин аҳвол шуда. ҳозир мерам мешунам ҷанона. капам же сиёвша. капам.